Ассалому алайкум тамошобинони азизим шабакаи Маъмур Азия. имрӯз рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар панҷшанбебозори ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, Калхозобод 17 феврал аст. дар ин видео навор кардем говҳои гусаладор, ғуноҷинои қисиру буғуз, савдошидагиш, нархҳои аниқ ҳамаша навор кардагем. касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канали мо обуна шавед, якта лайка монда видеора то охир тамошо кунем. рафтем. Гови гусаладор чанд мзой даи? Чанд мзой? 4 мзой. 4 бача. Наи бухача. Bu бача шай. Боли буғузай. Чанд моҳ буғуз ба? 4 моҳ ба буғуза. 4 моҳ буғуз. Шир дора? Барои гусалашан ҷусида намешава. 6000 гуфтест на? Чанд кад бозор? Мо 6000 харидем. Хариде на? И савдо шида 6000. Ман нафаҳмидам. 6000 да харидааст. Ами 4 гусалаш буқачай бо 4 моҳ буғуз. Шир надора. Шир барои гусалашай фақат. Барои гусалашай буқашта. Мо кени чи надора. На гови гусаладор очабача. Пародашта гап нест. Швед пародай. И якум гусалашай ғуноҷин бо буғуз будааст. Нечайлик боз? 4 ай. Бо 4 моҳ буғузай. ғуноҷинам ғуноҷинҷонай. Барои мол кардан беҳтарин мешавад. нархаш 17000 ай бо савдо мешавад. бозор 15100 сомонӣ карда истанд. говҳои шведи очабача. ҳозир рақамошам мепурсем, дод мемонем. агар натия бехафагӣ. молҳо беҳтарин молайн. очашам бачашам. тоқа мефурӯшам. тоқа ғуноҷина 6500 гуфтаистам. савдо мешавад иншоалло. 902 21 31 90 чанд? 91. харидоро боша занг мезанед, мепурсед аввал савдо шуд ё не. агар нафурӯшанд бош метавонед савдо кунед. қайси район? Калхозобода? Гулистон? Калхозобод, Гулистон адрес. Гови гусаладор пародаи маҳаллӣ. Якимзод ё дуюмзод 9000 ай бо савдо мешидааст. гусалаш буқача. шириш чанд қай? чанд қа шир дорад ҳавои? 6 литр шир саҳару бега. 9000 ай савдо мешавад. бозор чанд ка? 8200 8000 бозор фурсидаиста. гови гусаладор сеимзод будааст. гусалаш ғуноҷин 11000 нархаш. суту қанча кин? 5-6 литр саҳару бега 11000 ай нархаш савдо мешидааст. бозор то 9000 пурсидаиста. то 9000 кадагия бозор. хобиҷа дута гусола будааст. якташ наи хоб пародаи расистия чорни пёстра буқачаш 8000 мега савдо мешавад. наиш ғуноҷинай шам очаш швед будай, оташ сементал. ирам 8000 мега иш ғуноҷинай некин бо савдо мешавад. наиш шведи тоза моли калон 6 моҳ буғуз 18000 савдо мешавад. наиш гови калон гови сементал 20000 ай нархаш савдо мешавад. бе гусола. дига гусола. гусола отдельный. бе гусола. наи 18000 6 моҳ якум гусолашта буғуз швети тоза. савдо шид буқа. байки кам пинҷора хӯрдага 68-50 савдо шидаем. буқа барои бастан.
گوی گوساlador 6500 bozor karda istay. Sütü qancha bir kunda? 7-8 litr şir dora sahar bega farodai mahalliyay o'z gusolash ham nishon medin. Nay gusolash hay. Akka çansa Gusolash vunojin. Şaş 1500 bozor karda istay. Goy gusalador farodai mahalli yakimzoid gusolash o'z mefahmim naray muday shirish 4-5 litr sahar bega yak hafta garantiya baroyi jushida xurdanish g'avsi shirish zadanishda yak hafta garantiya hast 8000 narxish savdo meshava to 7000 karda istam o'zi mumkin ki savdo shava kashokash doran o gusolash vunojin budast 4 litr shirda garanti dod esta ziyodtar ham hast mega go'y gusalador go'y kalona paroda shamsoz 56 litr shir dora saharu bega sen gusalash yo chorum vunojin ay gusalash vunojin narxish 18000 bo savdo meshava o'zi 15000 karda istam savdo shidast go'y gusalador gusalash buqachay seyim yo chorumzoid 4-5 litr shir dora 10000 xaridast 10000 ровно нархи аниқ mana mol Guliston budast savdo shid buqacha gusola buqay 3600 savdo shid buqacha sho'ray چند کیلو؟ 403 کیلو 403 کیلو живой вес. Номуш Беҳруза ай. Охбой. Биё камера. برای گوشت مال فردی های خودت گرفتی ها؟ نه یکا گرفته گه 8400 savdo shida istay гуножини созай бародарша хутон тамошо кунед 8500 мега нарша бо savdo мешидаст то 7500 бозор карда истай 3 моҳ пеш буқа рафтагӣ будааст суншта гаранти дода наметавонад 3 моҳ пеш буқа мондагӣ ай майли гуножини тоза хуназод барои мол кардан беҳтарин гуножин ай мои манаи бародарай 4600 нархаш савдо мешава бо бозор то 4000 карда истам иншолло беҳтарин мол мешава савдо шуда истай гуножин гусола гуножинай бародашам соус 2400 ози карда истам савдо дорам ози рашта додагӣ нест на сетта гуножин иш 4000 иш 4500 зард 5000 мана o'rtadan qancha qilyapti? 3800 mi baynangi rafrisida esta.
مول گرفتنی نبودم میگه اگر بتی دونیم دا بتی میگیریم میرم میگه معقول شده غنوجین این غنوجین زرده یک خشو تماشا کنیم شم سوزه شم پرداش نصیب آه دتا غنوجین بزرگش 2200 سوکان 2200 ایره چی؟ میشه 23 کان اونجا بخیر ایره 23 2300 ایش کارپاتا نه اینا بالا ماشین قطعی ماشین فروشی هرداش نه ماشین نفروشه برات نه اینا سودا شده یا اینا سوداش نه. نگاه 2050 سوکان 4000 ماشین نفروشه 50 سومکان 2000 سودا شیلگه دتا گوساله چه هر دشم غنوجین ayvashtiram غنوجین буде هر دشم 50 سومشکam 4000 هر دش نه بوقچره بینید пародаҷон ай 10000 мега савдо мешида асбоб 5000 5500 то 6000 ози бозор карда истами бухачара очаш ҳам ҳаст мега очаш беҳтарин гувай мега қати очаш 30000 сомон мега бо савдо мешава иншоаллоҳ лекин очаша овардаги нест иҷа фақат бачаша овардагиам мана харур нархи харурам як бохабар шавем се та хар 1000 сомон боз савдо мешаванд ин майдаш 200 бозор чанд пурсидаста ҳар сеш 1000 сом савдо мешаванд 420 сомон ира худша тоқа гуфтеста савдо мешава бо